30 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи аввалин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо муовини раиси шӯрои машваратии сиёсии мардумии Чин, раиси кумитаи созмони ҳамкории Шанхай оид ба ҳамсоягии НЕК, дӯстӣ ва ҳамкорӣ хонум Шен Юэюэро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот роҳҳои таҳкиму тавсияи минбаъдаи шарикии ҳамаҷонибаи стратегии Тоҷикистону Чин баррасӣ шуд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рушди муносибатҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Чин бар асоси усули ҳамсоягии НЕК изҳори қаноатмандӣ намуданд. Дастгирии доимии якдигар аз ҷумла ташаббусҳои ҷаҳонии кишвари мо дар соҳаҳои обу иқлим ҳамчунин татбиқи онҳо таъкид карда шуд. ба татбиқи босамари муштараки лоиҳаҳо дар бахшҳои гуногуни иқтисод бахусус энергетика, саноат, инфрасохтори нақлиётӣ, кишоварзӣ ва дигар соҳаҳои калидӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Атрофи ташаббуси як камарбанд як роҳ, ҳамкорӣ дар чаҳорчӯби созмони ҳамкории Шанхай ва қолаби Осиёи марказӣ Чин табодули афкор сурат гирифт. пешниҳод гардид ки байни ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон ва шӯрои машваратии сиёсии мардумии Чин робитаҳои корӣ ба роҳ монда шавад.